салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо, хушомадед ба тоҷикистони мо. Анамхе имрӯз ҳаво дар тоҷикистон бинед. Ҳаво камакак абрнок аст, саҳар борон борида буд. имрӯз гуфтанд барф меборад, лекин ба фикрам барф намеборад, барое ки ҳаво оҳиста оҳиста кушода шудестай. имрӯз мо ҳамроҳи хуштоманам тарафҳои ашан рафта истодаем аниқтаруш. барои ҳамон ма гуфтам ки ами шумо да камакак ами раҳои душанбера, раҳои амуто ашан рафтана даҷа бисёр мисол навастройкои нав сохтагиан, мисол сохтмонои навай мехоҳам ба навор бигирам, ки бисёре аз подписчикои мо аз ватан дур ҳастанд, бисёриҳо чандсоло боз ватана дидагӣ нестанд, мехоҳам ба ё тамошо кунанд, бинанд. агар ба шумо писанд бошад чунин влог, пас бо мо бимонед. ман кӯшиш мекунам дар навбати худ бо аяшан агар тонум да унҷаям ягон чизора дохили вая ба навор мегирам, нарху навоша бо дигарҳора. агар чунин влог ба шумо маъқул бошад, писанд бошад, пас лайк монед дӯстони азиз, бо мо бошед ва ман ба шумо навигариҳоро пешниҳод мекунам.
тамошобинони азиз, агар ҳоло ҳам бо мо бошед, пас мо расидем, акнун мефароем. ана мо наздик шудем, ба ашан ҳозир дохил медроем, баъд мебинем нарху навора. Дар унҷа ма гап намезанам, фақат шумо метонед тамошо кунед ҳамун тарзи хариди мора. Агар ягон бай шава мисол навигари бошад, дар уна ба навор гирифтум, бинед. бо мо бимонед дӯстони азиз. Göz tamamlamak. Kolona mereyim. Kolona mereyim. Kınmana ayrıyım, ötürüş buram. Ne yırandım çıkışta. Yine sırora. Ne sırora çantası mı? Osya şunda yine mi gidiyorum? Osya şunda. Çiğ? Yok ister. Yok. Gire. Ne gireyim? Girelim. Yine iyi tarafa bunu. Çıkarayım mı? Bu girelim. Çıkarayım mı girelim? Çime girelim. Girelim. Yine خیلی دروازه girelim. چند باشه؟